Ассалому алайкум балешкои канали Саудо ТВ. Ҳама каса хубен, тинҷен саломатиё насринӣ, ҳама каса ништаки бадин. Хулосаи рӯз 19 феврали соли 2024 1118 сомонӣ. ирӯза навор дорем. хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар, шаҳри Кулуб, ноҳияи Восе, ноҳияи Данғара, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Рӯдакӣ. аз шаҳри Ваҳдат тарафҳои гурхӯрдаам дорем бачаҳо. Тамошо кунед. Хулоса дам бигирем. Фақат навори ирӯза зури баштаг. برای реклама кардан муроҷиат имо WhatsApp мо реклама мекунем. навора бо диққат то охирша гӯш кунед. качесвара баланд карда монед. маълумотро гӯш кунед. кадом хонаи маъқул аст, занг зада бихаред бачаҳо. برای реклама кардан имо WhatsApp монеги мо реклама мекунем. хушай ҳаматон навора бо диққат гӯш кард. дар комментария нависен аз кадом марка хонаҳо мошино шумо дар маъқул аст нависен, мо реклама мекунем. ана ки подписатсия кунанда лайка бизанед. ҳамун зангара висе кунед. вақте ки мо навор кардем шумо да SMS меравад. ана ки мо навора сар мекунем бачаҳо. шумо бо диққат тамошо кунед. эълони якума сар мекунем. эълони якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара мешавад. деҳаи Шурчашма меган. нархи 155000 мега. бо савдои хубам дорад. бовар дорам ки ҳамин якум хона дорад занг мезанем меписен. чунки арзонай чотка қалдагиай. 3 комната 3.5 сотиқ замин масоҳат дорам. рақами 946 ёки 987 WhatsApp дора ҳардаш. занг биза ҳози бара бихараш. мактаб ва балниса ҳастай. калидор бара кухонӣ дар дарунаш. хуб, даруни ҳамин сентр мега ҳамун ноҳияи Рӯдакӣ хулоса, яъне ки разница раҳаш 5 километр дур астай. об светам дора. бояд мақсад срочна фурӯхта шавад бо нархи 155000 сум. бо савдо ҳам мешавад. ҳуҷҷатош 100% камбудӣ надорад. ремонти хона да просто бачаҳо дам мегирен. нигоҳ кунед. хеле фасон ремонт кардаган. яъне ки 155000 сум мега. бо савдо ҳам дорад. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дуюм. ин ҳамин хона ҳай 8 сотиқ замин, 3 дар хона, якта калидор дорад. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. 8 сотиқ ҳай беҳад масоҳат калон. об свет ҳам ҳастай. мактаб беморхона ҳам дорад. 170000 сум мега. бо савдо ҳам мешавад. алиш ҳам ҳастай. яъне ки варианти алишира гуфтагӣ нестанд. худотон занг бизанед. маъқул боша агар пешниҳод бикунем бачаҳо. 170000 сум мега. бо савдо ҳам дорад. дар ноҳияи Данғара қарор дорад. тарафҳои Исмат Шарифӣ, деҳаи Карумат. телефона мондагием 992 охириш 037 занг биза маслиҳат кунед. ёки охириш 842 ҳам рақамҳои телефон ёки WhatsApp +7 936 ҳам занг бизанед маслиҳат кунед. хулоса аз се тараф занг занед муомила кунед. маъқул боша бирем бигирем бачаҳо. алиш ҳам мешавад. алиши вариантро пешниҳод кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кулуб, тарафҳои Борбад меган бачаҳо. 250000 сум мега. бо савдо ҳам дорад. ду комната квартира 4 этажда қарор дорад. 50 метри квадратӣ мегаша. рақамаша мондем. телефон 275 ахираш. хона ба ҳама чизи чора фурӯхта мешавад. Борбад домои 17 наздики раҳи калон мега. ду хонага се хонага кардагиай. хулосаи гап ҷои тоза. ҳамсояҳош ҳам хубан. инсонои беҳтаринан меган. як хонага мошини ҷомашӯӣ, термикс, холодильник, кондитсионер, хулос ва ҳама чизаш фурӯхта мешавад бачаҳо. як тонага бочка ҳам доштай бачаҳо. мо як хонага гуфтем. хулоса чизе ки дар ҳамин экран дидесен дӯстон ҳамаш қатъӣ фурӯхта мешавад. нарша 250000 мега. бо савдои хубам дорад. занг бизада маслиҳат бикушед бача. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар тарафҳои Муъминобод шербачаҳо. деҳаи Чимтол меган. намунҷа қарор доштааст. 150000 сум нархаш. 4 комната 8 сотиқ замин масоҳат дорад. ҳаққи ҳамсоя зиндагӣ кардест. хулоса фикр накунед кӯҳистон ай. хулоса гапда пеш аз дарвозаи шаҳраки Муъминобод мега заправкаҳо. дасти рост ҳамун тарафда се хонаи калон, якта детский, метонен кухни кунен. мақсад фикри шумоай. ҳамом дорад. хона дар умум 11.4 метр.
ба 8 дайда амиха обши дар маҳалла мега ду турбаи об ҳастай свет кашидагӣ мушкил нестай. хулоса гапачо конкретни бугум, конкретни гап об дорад, свет дорад. ҳаму фирмое ки ҳозир об кашидасанку дар лабои деҳо ҳамо рафтаган дидестен худотон. хай масъалаи об свет камбуд нестай. занг биза барам бихараш. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. сари киштӣ меган 140,000 сум нарх. рости ҳаракат мекунем бачаҳо, хонаҳои арзон биёем барашмо пешниҳод кунем. ҳамо чизо нестан охир. ами бовар кунем фақат арзоноша мекунем барашмо. ито бо дар комментария менависанд ки хонаҳои қиматанд. хай касе дар маъқулай тамошо кунам, маъқул нест тамошош накунем бачаҳо. ами қаёфтем бинем. шаҳри Душанбе. хоб сари киштӣ мега 140,000 сум дуэтажа. хоб се комната 1 сотих замин масоҳат дорад. рақамош ахираш 21-20 биза масъиятка барои 3 ҳуҷра мега. дар якум этаж духонага 5-3, подвал 5-3, кухни ҳоҷатхона дар берун. ҳуҷатҳош 100% через нотариус мега. хулоса қонуни қоидави ки агар шикатур стяжкаи дарун берун кардагӣ нархаш охирша мега 140,000 бо савдо ҳам мешава. камтарак, бисёр арзон намешава. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната. ина нигоҳ кунем бачаҳо. инами хона ба хишти пухта бардоштагиаша дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. тарафҳои гулхурда гуфтем ки амали наворда 190,000 сум мега бо савдо ҳам дорад. шаҳри Ваҳдат, деҳаи гулхурда. касоне ки харидори қизиқ ҳастен ҳамон нафаротон занг бизанен, маслиҳат бикунем бачаҳо. маъқул боша бигирен. ростия савол ҳамаи шумо да ҳамин наворо маъқул аст ё нест? конкретни гап занен, дар комментария фикротонро монен, мо ба назар мегирем ҳатман. маъқул боша агар ами як дона лайк боша агар бизанен шаво дар комментария ба пеш нависен. ҳаракат мекунем ки мақсад баъри шумо наворои чотка кунем, шуморо хурсанд кунем бачаҳо. бачаҳое ки аз тарафҳои Россия тамошо дорен, имкон бошам VPN қа тамошо кунен. иншоалло мо дан хубай бо шумо дан хубай бачаҳо. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. чандим лайк азади шербача бинавис дар комментария, подписатсия кун. шаҳри Хуҷанд нархаш 330,000 сум ду комната квартира шербачаҳо. 5 этажа қарор дорад, 39 метри квадратӣ. айни ҳол дар 13 микрорайон қарор дорад. дӯстон инами хонача ҳай бениҳоят ремонти фасон кардагианша 330,000 сум мега. хай ака 330 ҳам суми кам неста шербачаҳо. ду комната ҳай 39 метри квадратӣ. рақамои телефонша мондем 4003 ахираш занг бизада бихараш маъқул боша. агар маълумоти пурраша тавассути рақамои телефони ами бародар ки мондан 927 43 4003 занг бизанен, муроҷиат кунен, муомила кунен. хулоса мо да занг назанем бачо. нашоти ами нархи навои ами хонаҳо мо да занг назанем. фақат соҳибоша занг занем. пабраски фақат бачо да бисёр занг мезананд. номерои ма барои реклама кардан. мошин, замин, хона, квартира. имо WhatsApp 931 дора шербачаҳо. мақсад роиш кунен, чизе дорен, мо ҳам хеле рекламаш мекунем, дар навор мебурорем, фурӯшта мегузорем. хулоса бардоро ами навор чанқа лайка бисёр бигира, чанқа комментарий бисёр шава. агар ами навор топ да мебуроя, иншоалло тамошобино бисёр мешава. ами хонаҳо савдо мешава. аввалаш худованд, баъд сабаби савдошавӣ шумоед иншоалло бачаҳо. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. тарафҳои Ёвон мерем акашер бачаҳо. инами хона ҳай, ина ванаш дам мегирен, овозӣ мекунен, овай боло мереза. ноҳияи Ёвон, чораҳаи гастроном меган. аму тарафҳо кӯчаи 50-солагӣ. якум этаж, якхонага, духонага карда мешава меган. ами якхонагаша мақсад духонага камеша. калонай, кухни, балкон, баня, ҳоҷатхона дора. об свет доимӣ ҳастай. чизе ки дар экранто дидесен. ҷомошинаи ҷомашпа ҳам ҳастай. хулоса инами ҳай, ина подвалаш, ина болои подвал.
ҳуҷҷатош 100%ай, нақша мега 250,000 сум. Бо муомилаи хубам мекунем, беҳуда занг назанен. рақамҳои телефонаш охираш 7474. ватсапам дора бачаҳо. аз номи канали Саудо ТВ занг бизанен, арзонтон мекунан. хоҳиш ай ҳаматон бачаҳо хабар аст ки ҳами нашоти ҳами хонаҳо беҳуда занг назанен. бардоро просто так занг мезананд, ғам метан меган ҳами қабл муроҷиат кардан, мақсад нафарои хонафурӯш. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, диҳаи Табибон меган. 170,000 сум нархаш. 3 комната, 2 сотиқ замин масоҳат дорад. коридор, кухни, баня дорад. об ҳастай, ҳоҷатхона, ҳамаи шароитош қади хулосаи гап. абоёи хона зури бад ремонт кардагӣ, фасонча ремонтош навай, ҳуҷҷатош ҳамаш бекамбудиай. гирду атрофи хона ба семенблок мақсад маҳкам кардагиай. фақат медароен зиндагӣ мекунен. ҳамин фикр мекунам баъди ҳамин тамошои ҳамин навор ин ҳамин хона савдо мешавад, чунки ин хеле хонаҳо срочно меғалташед бачаҳо, медонед. 170,000 шаҳри Душанбе, диҳаи Табибон. ремонти хонаро би дам мегӣ просто бача, медонед, дам мегӣ, сақичи вандам мегӣ. барои реклама дар боло мондем, рақамҳоро муроҷиат кунем бачаҳо. наворро бо диққат далша тамошо кунем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. нархаш 370,000 сомонӣ. 3 комната, 1,6 сотиқ замин масоҳат дорад. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, наздикии пост. 3 дар хона ремонт доранд. хидм зиндагӣ кардестам. хона аз роҳи калон 300 метр. кӯчаҳо понни асфалт. илтимос беҳуда занг назанен, бо телефонам нарх накунен. ва хоб мақсад масъалаи алишиам болои сумметем гуфта ғам натен меган соҳиби ҳамин хона дӯстон. ӯ тарафша занг бизанед, маслиҳат кунед. хонаро бинен чӣ хел фасон ремонт кардагианд дӯстони азиз. пардаҳои зур кашидагӣ, апоиро бинен, девонаро бинен. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. бачаҳои Бухтар ҳамҷаен. шаҳри Бухтар, диҳаи Орзуи 2, ҷамоати Бустонқалъа меган. 450,000 сум нарх. 6 комната, 55 сотиқ замин масоҳат дорад. 6174 рақамҳои телефоншон. кухни, аловхона, ванна, ҳоҷатхона. ҳоҷатхонаи беруна ҳам низ дорад. ҳавлӣ бо канализатсияи таъмин шудагиай. об свети доимӣ таъмин астай. суроғаи мо диҳаи Орзуи 2, шаҳри Бухтар, ҷамоати Бустонқалъа. гардиши раҳи аэропорт Бухтар, лаби раҳи Калонда ҳамин хона қарор дорад дӯстон. 450,000 сум фурӯхта мешавад. занг бизанед, маслиҳат кунед. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дӯстон. шаҳри Душанбе, Каратегинская 1. дар Каратегинский 1 меган. нархаш 255,000 сомонӣ. 3 комната, 3 сотиқ замин масоҳат дорад. ҳавлӣ плюс магазинам дорад дар ҳамо дохили ҳавлиш. фақат мошини Кемри Карола ва Астраҷи метонен қисми пулта қабул кунем. ҳамин мошино бошага алиш мекунем мега. мақсад ними сумтона мегирам, дал шиша ба ҳамон мошин минус мекунем меган. хоб дигар далши беҳуда нороҳат накунен. дигар хел мошинотон 255,000 сум бо нарх. ҳавлӣ пурра ҳаматарафа хона, магазиниш қатӣ срочно бо нархи арзон фурӯхта мешавад. 255,000 сомонӣ. ҳамин медороен зиндагӣ мекунед дӯстон. бачаҳо подписатсия кунед, лайка бизанед. хай то навори ба нахтон